ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза 14 та хонаҳои фурӯшиан аз шаҳру ноҳияҳои тоҷикистон. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед ва бародаро, аз шумо меқа хоҳиш я дона лайка биҷиқева фикрҳои худтона ҳатман дар комментария бинависед. ҳазор раҳмат барои ҳамаи дастгириётон. худованд ҳаматон нигаҳдор боша. бародаро, курси имрӯза дар рӯи экрани шумо. дар шумо чизе маъқуле бародаро, дар комментария бинависед. иншоалло мо пешкаши шумо мекунем. ҳатман видеонавори моро то охир тамошо кунед. худованд нигаҳбонтон боша бародарои ғариб. Якум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи Восе, деҳаи Аҳмади Дониш. 7 сотиқ заминай, 4 дар хонаҳае ки ремонтош созанд, ягон камбудӣ надора. Мега харидори аниқ боша, бо суҳбат мекунем. Документош садай. Барои маълумоти пурра занг занед, суҳбат мекунем. об барқ овардагиай. оби свет барқи свети обиш пастайни ҳаст. Дар наздикиш оби бо хубам ҳаст. ина деволош ба семинблок чиндагиянд. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экран, нархиш 150 000 сомония бародаро, бо савдоран мешидааст. дуюм хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи Ваҳдат. 23 сотиқ заминай, 3 дар хонаҳай. об свет доимӣ ҳаст. туалет бания дорад. ҳамаи чӣ дора бародаро. нархиш 250 000 сомониш мега ки бо савдо карда мешавад. ҳавлинаш кафел чиндагиай. дарахтои хубам дорад. заминиш калонай. ина бародаро, худтон дар сурат бинед. 23 сотиқ заминай ба даҳаноз. ина ремонтои хонаҳош бародаро. нархи хона 250 000 сомония ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. сеюм хонаи фурӯшӣ. ина бародаро, хонаи ғаштӣ ки оли шкатурп картуз кардаги нестак, фақат кришаш задагиай тамом. хона қарор дорад дар ноҳияи Ваҳдат. 3 сотиқ заминай, 3 дар хонаҳай. об свет дар наздикишай. ҳама чӣ дора. об светиш дар наздикӣ гуфтем. ҳуҷҷат дорад. ягон камбудӣ надора. нархиш 295 000 сомония ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат дар алоқа бошед, бо арзон мешавад. чорум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи Варзоб. 16 сотиқ заминай бародаро. 16 сотиқ. 7 дар хонаҳай. ина хона бародаро, худтон бинед. об свет ҳаст. туалет баниярам дорад. криша шифрои хуб. нархиш 155 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. срочна мега фурӯхта мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби хона пурсон шавед. документам дорад. панҷум хонаи фурӯшӣ. ина бародаро, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. 7 сотиқ заминай, 6 дар хонаҳай. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатам дорад. туалет бания ҳаст. ҳама чӣ дорад. дар ҳавлинаш бо гилам шулондагиай бародаро. ина нархтон бинед. хона ремонтош беҳтаринанд. ремонтои хубанд. хонара нархша 600 000 сомонӣ мега бародаро, бо савдо мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби хона пурсон шавед. шашум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа, ноҳияи 14 микрорайон. 3 сотиқ заминай, 3 дар хонаҳай. об свет ҳаст. ҳуҷҷатам дорад бародаро. туалет бания дорад. ягон камбудӣ надорад. ремонтои замонавиянд. люстрам дорад. ина бародаро, худтон бинед сурати хонаҳоро. нархша 350 000 сомонӣ мега ки бо мега савдоран мешавад. касоне ки харидори бародаро, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо, занг занед, аз номи канали мо салом расонед, бо савдоран мешидааст. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо.
ҳафтум хонаи фурӯшӣ. خانه قرار دارد در شهر باختر قرغنتپه ناحیه ترسونزاده محله ترسونزاده برادر بخشش محله ترسونزاده 6 سوتیق زمینه 5 در خانه هایی که آب سویتش هست حجت هم دارد یگان کمبودی میگه ندارد فقط میخری میداری زندگی میکنی کانالیزاتsia هم دارد کسانی که خریدار نرخش 630,000 سامانیه با سودا میشود کسانی خریدار رقم ها در روی اکران شما مرحمت. ҳаштум хонаи фурӯшӣ. خانه قرار دارد در شهر باختر قرغنتپه محله عمر حیام گلستان 3 سوتیق زمینه 4 در خانه های ҳамоя ҳамом дар даруни хонаҳо бародаро термикс ҳаст ягон камбудӣ надорад ҳуҷҷат дорад обаш пастаяни свет қатъи пастаяниай нархаш 350,000 сомония ки бо савдо карда мешидааст касоне ки харидори ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат дар алоқа бошед. нуҳум хонаи фурӯшӣ. خانه قرار دارد در شهر باختر قرغنتپه 3 سوتیق زمینه برادرو 4 در خانه با همه شرایطهای خوب در مقصد خوب یگان کمبودی ندارد در ناحیه سبزوات اینا برادرو نرخش 190,000 سامانیه که با سودا کرده میشود میگه کسانی که خریدار رقم ها در روی اکران شما نرخ خانه 190,000 سامانیه با سودا ران میشید است برادر مرحمت زنگ زنید. دهم خانه فروشی. خانه قرار دارد در ناحیه باباجان غفورو 3 سوتیق زمینه برادر در خانه های میگه خانه زورای باغ هم دارد این تلویزیونش ببینید همه چیز شرایط زمانویه یگان کمبودی ندارد فقط میدروی زندگی میکنید درختای میوه دهنده هم دارد نرخ خانه را 250,000 سامانی میگه برادر میگه با سودا ران میشوه کسانی که خریدار اینه جای خواب روی نه برادر خودتون بینید کسانی که خریداری مرحمت رقم ها در روی اکران شما زنگ زنید بیشتر معلومات رو از صاحب خانه پرسان شوید خانه خوبه یگان کمبودی میگن ندارد. 11 خانه فروشی. خانه قرار دارد در شهر خوجند محله رایون детский больница در پیش детский больница برادرو 2 سوتیق زمینه در خانه های خانه خوبه یگان کمبودی نداره نرخش 280,000 سامانیش میگه با سودا ران میشوه اینا برادر خانه را خودتون بینید ремонтои хона даруни хонаро шкаф дора шифонер дора ҳама чиз дора нархи хона 280,000 сомония бо савдо мешава касоне ки харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед бештар маълумотро соҳиби хона пурсон шавед. 12 хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри хуҷанд ноҳияи деҳаи чашма 2 6 сотиқаи бародаро 4 дар хонаҳое ки ҳоли шкатулкааги нест фақат кришаш задагии тамом мега ҷош зурай дарунаш дар даруни маҳалла мактаб мағозарам ҳаст маршрутка 300 метр дурай мақсад хонаҳо дар ҷои зур қарор доранд бародаро нархаш 270,000 сомония мега бо савдо карда мешавад ина бародаро касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед бештар маълумотро аз соҳиби хона пурсон шавед. 13 хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ 2 сотиқ замина 3 дар хонаҳо дар маҳаллаи гулистон гулбута бародаро бахшиш дар маҳаллаи гулбута хона хуба ягон камбудӣ надорад дар наздикиш мактаби 59 масҷиди ҷумъарам дар наздикиш
нархи хона 238 000 сомоние ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. 14 хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи шоҳмансур. 4 сотиқ замине, 4 дар хонаҳое ки хонаҳо вабше гизалаан ремонтошу бародаро. ина хитон бинед чӣ қадар базебаи хонаҳо. нархаш 470 000 сомоние ки бо мега савдоран мешавад. ина хонаҳоро бинед. баня туалет дорад. об свет паста яъне ҳаст бародаро. ягон камбудӣ надорад, фақат мехарӣ медурӣ зиндагӣ мекунӣ. касоне ки харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумо 2823 охираш. занг занед. бештар маълумотро соҳиби хона дастрас кунед. бародаро барои ҳамаи дастгиритон ҳазор раҳмати калон. худованд нигаҳбон боша ҳамаи шуморо.